Бародаро ҷон воз як 2190 буарки 90 не саи самолёт номдораи бакаёш гранд танировка уҷатош чанқая яка 6 муҷа дора 6 мо танировка дора буарки охир да мебинам мемонам то мотори чӣ дора буарки да кадом бишна агар зана агар нас мерд мемра ака ба ин моторш ба ин кузуф балношам ай дастаи коксира хаяк 70% дигаш мондай нарушка краскаш кор надора краскаш беҳтарин танировка 50% дорам бафким номер померош қатимети яка нарушка краскаш беҳтарина кор надора марамат абшикаш кожа кашдаги ай болои скамеко чихол кашдаги паталок ҳамара кожа кадай коробка боша коробкаи опели бародарҷоно дидесен ира кулиш ай проблема нест як сисм чилсм арзиш дора чизи мақсад мотори сечкагӣ дора як гашти зефираги моторшай коробкаи ҳамин опелия бародарҷоно не ки чизаш ай мерседес ай сентер замоки рибкагӣ задага буарки худаш як рибка кунид 800-900 сом тай 1000 сомон арзиш дора як капочамак кушо бинем бародар як калити рибка худаш дар ин морг 600-700 сомон установкаш тай 1000 сомон то меғалта марамат ҳолати мотор як гашти буарки зура қаврға мотори зефираги солои навишай бу марамат ҳолати чашкош фартукш хай кам тарак ҷаш пакиловка кардаган ба хайра як мазидш мекуни асар краска мекуни мотор мумкин ки ҳаво болои одамо қади бигзари бурай нарш боша бародаро 16000 сомон кам тарак муомила дора бисёр не рақамота мегӯ яка 93 797 01 24 марҳама рақамота зер навода занг занед дар тамос бурем марамат боз як ваз 2114 буарка ҳам хе тунинге кадай ки хушруш кадай буарка краскаи ранги лексо кемрио дора чихе мезанан трёх компонент ҳамхали задага дыран елена селена задага мақсад 4 диска балонш пачкай марамат я ҳамакаса тамошо мекунем баҳри 014 лайкор обязательно мезанем ба кавоёк айлада гранд задаган танаш буарки шишай бародаро марамат ҳолати қафош бамперои пеш қафоша аҷоибо тайёр кардаган марамат як ҳолати ҳабшикош бад нест шикастаги хеле чи не пластмассош скамейко кожа паталокшам кожа дар полни мошин губкават шумализатсия шидагиай дидари пеш электропакетай рулшам рули спортивни задаган майтафон ҳама чӣ доштай як капочам мекушои бинем ака башам пак мега як капоча кушо ака капоча бинем бамперои хичам ака мега пеш қафош радноёш ҳамаш бидай кадоме бихар агар бамперош маъқул набоша агар бамперош биканам мега мепартоя чикориш мекунам мақсад бамперои заводскоиш хонада истодаги марамат оз на ҳолати моторша тамошо мекунам марамат ҳолати моторша не мотор як шаш инжектори фартуки пешиш задагӣ дора ё надора ака черепахош варӣ дора ё надора ака танировка ҳуҷҷатош хати солнаш чанқая ака танировка ҳуҷҷатош ҳамаш фарорасӣ соли наошидагай гуфти гапо бародаро ҷон бучидагай нақш боша 29000 сомон боз муомила дора марҳама рақамоша мегӯям зер навордам занг зане дар тамос бурен ака варианти алиш ҳаста ё нестай варианти алиш набудай фақат суми нақд рақамотон чанд ака биё ака 939 31 81 марҳамат рақамо зер навода занг занед дар тамос бурен ай 29000 сомон бо иншоалло ки муомила дора бародаро ҷон зефирои тозаи гарени хушрӯ ёфтем буарка мошинча қаду қоматакш бардоштагӣ хушрӯвак тайёр мондагӣ наршам буарк не нархи гарени дастрасай солуш боша 2000 солай марҳамат ҳамакаса тамошо мекунем лайкора баҳри зефира мезанем паласачоша бениҳоят мошинчаро хушрӯ меҳнат кардага дискачои заводскои 2000 худаш дискош 190-100% диска балонош нав як ҳолатша тамошо мекунем буарка ҷои кам панга монда ҳолати қафош мошин маълумаи зазорош ҳамаш ҷошда нозада як дар бораи зефиро маълумото метун бародароҷоно бародароҷон зефиро марҳамат ҳолати қафош нозада ҳама пломбо ҷошдай
нимҷошам мекафам бардорҷон аяка кафидаги нест маълума ки мақсад такси гаштагӣ боркашидагӣ нест мошин гарани тоза будай мақсад пластмассош бисёрш мерай сёмка мекунӣ хрошидагӣ ҷазир ҳамқа ҷазира бовар кунем бардорҷону марамад на ҳолати танаш умуман кор надорад ҷош камтар ҷои танг дар марамад ҳолати қафош дар рӯи қафо электропакет салон лата салон мошинча химиска кардагӣ тоза тайёр потолокшам тоза 4 электропакет регировка боковой дошта бардорҷону нимҷаш камбуди камтарак даридагӣ буда и ба хайра яка бигемам мешава муқа арзиши надора коробка боша механик кондитсионердор буда майтафоной пешиной мониторчадор бигем забонум камтар печид ё ранг телевизор мақсад нишон метан пробегш боша 413 000 гаштагӣ консонер мошинча тарпедаш сухтагӣ нест кафидагӣ набуда хушрӯак комфорт марамат ҳолати моторша як тамошо мекунем бардорҷону мотор як гашти қаврға бовар кум ҳамин мотора да ҳамин зефиро харид чон бениҳоят зураи мумкин ки рӯзи ма парто мумкин ё як рӯзда ё ягон соатда иншоалло савдо меша ҳама ланҷироно ҷошда мошин фукшам дар ҳақиқатан нозада швелероша марҳамат бинем қачидагӣ нест бардорҷону ҳай мошини тозара худм бовар ки кайф мекунам сёмка мекунам барои ки тозаеда тоза боша арзон боша боз зураеда нархш боша бардарои ҷон 52 000 сомон мега боз муомила дора рақамоша зери наворда меонам ака худаш нестай номероша мақсад дорем дар тамос мақсад номероша зери наворда меонем занг зане дар тамос бурен варианти алиш нест мега ака нақша мега 52 000 сомон баҳри подписчикои топ мошиниҳомон боз арзон меша мотор коробка хадавои расход надора ҳуҷҷатҳои солонаш ба фикрам як ҳуҷҷатҳои солонаш мега ака 3-4 моҳ ҳуҷҷати солона дора марҳамат мошини учёт бировардагӣ тайёрай занг занен рақамош зер наворда меонам занг занен дар тамос бурен марҳамат бародарои ҷон боз як астраҷии дига свети спрайт свет сол чанд ака 98 сол дискачои selection марҳамат ҳамакаса тамошо мекунем мошин краска кадагия краскаш тайёра фақат як полировка талабай дискои selection балнакой зимни як 80-90%. Ҳамин тарафаш камбудиш камтарак мақсад перекраш нахрошидаан расондагӣ аша ба фикрам марамат ҳолати қафош як багажша тамошо кунем марамат ҳолати қафош нозада пломбош ҳамаш ҷошда марамат ҳолати тарафаш кумшам тоза марамат як салонша тамошо кунем скамейкои лата салонай апшифкошам тоза кандагӣ нест дарои қафо ручной потолокшам бад нестай дари пеш электропакет регировка боковой мебел салон электропакет бо чӣ дора кондитсионер кондитсионерш кор мекуна ака мега кондитсионерш кор мекуна пробег чанқа боша пробег 138 ака мега мошин нозадай мошин ягон дар надора як капоча кишо акаҷон моторш ака мега мошин як даст гаштагия мақсад мега кондитсионер пансионер ҳама чиш кор мекуна швелерошам дар ҳақиқатан тоза нозадай фукуш чашкошам тоза варид пусидагӣ нест мотор 16 ҳоҷиҷон моторш дуд намекуна мотор 100% гарантия қатъиян хадавои коробка кондитсионер ях ҳамаш тайёрон ҳуҷҷатҳои солонаш чанд қай тамом шидагия нарх чанд смака 45 000 сомон ака мега охирша хай ака мардум мехмон агар сад охири беохир бугӯ ки палибон савдо мекунам марҳамат рақамоша мегирам зери наворда мемонам чанда ака номерот 918 81 01 01 марҳамат рақамо зери наворда занг занед дар тамос буд марҳамат мошини навбатӣ бародарои ҷон мерседес зайчик объёмни комплектация классика чи ака ё элеганс марҳамат лайкора бизанед ҳамакаса тамошо мекунем светчам свети бад нестай металлик мошин краска талаб нест дискои заводскои худаш классики будай бародаро нархам нархи дастрасай
Марамат ҳолати тарафш багажша тамошо кунем. ҳолати қафош 19. ҷои ҷӯшунам аём мепусам бардору пусидагӣ надора. мақсад кам коррозия додага як краска чашкина агар беҳад свежи бад мешаванд. марамат ҳолати тарафш краска талаб нест. як салонша тамошо мекунем. марамат мебел салон, лата салон. мақсад лата салон айбуло чихолои хушрӯ кашидаги чихолои як 700-800 сима кашидаги меҳнат кардаги салон тозаак. марамат арӯи пеш салони пешам мебел салон, коробка боша механик, 4 дар электропакет. салонаш хаёл мекунед ки бародарои ҷон салони элегансия чи ба барош классикаи намедонам. торпедашам мебел салон ай барое ки мебел салон 4 дар электрокишид абагреф сидени комплектатсияи хуб шида элеганзи мешава. марамат абагреф сидениш каличам рибка пробегш бошад 250 000. акаҷон ира консонерш кор мекуна яхаё як капочам мекшо бинем ака. марамат ҳолати пеша мебинем бародарҷоно абисовкои таги абисовко бисёрша ҳисоби заданам ягонча мезананд. мақсад ин чизо якачинам бародарҷоно камай мурда қина ёфтанашон и заводскоиҳои хичонайна заклёвкош ҳамаш ҷошда швелеро ака ланҷроно тараф заводское некем тарафиш бародар камтар ба фикрам дора удар. марамат ҳолати фартукуш созай чашкои пеш варид нест. чашкои тарафша тамошо кунем. тарафшам варид нест. абиё мотор чанда бачаюча? абиё мотор ди электрония. нарх боша бародарои ҷон 55 000 сомон. нархи дастаст боваркам хелерам сиёмка мекунем 60 000 65 000 сомон мега. ҳуҷҷатҳои солонаш чанд қаяка? як моҳи дига ҳуҷҷати солона дора, мошин номер дора. ака ба фикрам айчод мебурӣ метиш. рақамотам мегӯй ака? 008 93 марҳамат рақаму зер 90 бародарои ҷон занг бизанед обязательно дар тамос буред. марҳамат бародарои ҷон мошини навбатӣ Hyundai Elantra солаш боша 2018 ака 2018 ака мега номерошам падарка метум ҳуҷҷатҳои солонаш чанд ака? 8 моҳ ҳуҷҷат дора 8 моҳ танировка дора. солаш 2018 утилизатсия ҳама чиш кадаги буда значит мошин тайёр буда мегири ҳай мекунӣ хай бо тамошош мекунем ози ҳама он ба чашмон бародарои ҷон. марамат ҳолати тарафаш мошин краска талаб нестай. балонои пешаш лисия бигем хато намекунем. балонои қафош боша як 70-80% ай дастай кокстира ба фикрм балонорам лиси кадаем. марамат ҳолати қафош кор надора мақсад знаки байниш нест бародарҷоно. марамат ҳолати тарафаш як багажам тамошо мекунем барое ки карайко бисёраш ай вагон намеён ҳамин тарафашон удар мехӯра. ай яка удар хурдагӣ нест. сари вагон да мақсад ҷошон меҷиқан пачақ мешаванд. марамат як ҳолати салонша тамошо мекунем. обшивко сери салон электропакет ёша хутун кадагини хеле ихша салон лата салон айболо чихолои хушрӯ кашидаги потолокшам тоза. марамат ҳолати пешаш 4 дар электропакет блокировка дар регировка боковой ду тарафа мотору коробка боша автомати д плюсай абагреф сидени надоштаи мақсад кондитсионер монитори андроид задни камера ҳама чӣ дошта бардору абагривател надошта акаи як капочави мекунем мебинем ака. марамат ҳолати моторш абиё моторш да ё як гашт ака ди донс бародарҷоно карайко бисёрш карайкаи ба фикрам ака америкаи америка боша и значит аниқи ягон ҷош задагӣ дора. америка бародарҷон винкоча мезани ки ҷош задагӣ дора. як крилим пара задага винкода тамом мақсад ланҷироно ҳама чиз ҷош да ака. нархш боша бародаро 115 000 сомон мега ака боз муомила дора. вариантҳои алишам ҳаста ака вариантҳои алишам ҳаста ака мега занг занен чӣ намуд варианта интихоб мекунем мега. сумуш боша 115 000 сомон. номеротон агаб занен ака 987 23 67 марҳамат рақамо зер 90 занг занед дар тамос буред. марҳамат мошини навбатии Hyundai Avante солаш чанда ака 2010 солай. марҳамат кожни салон ҳама каса тамошо мекунем. оз як тамошош кунем бо дар бураш як маълумот метӣ.
ҳолати краска талаб нест бардора, як полировкачаш кини, агар бо беҳтарин меша, хушруак меша. Я багаж шаҳуӣ мекини, ака кам бисёре ҳамё қафоошон задагӣ меён, бридагӣ меён. Мақсад бародарои подписчикои мо сарсон саргардон нашаванд, айраи дурам набиён. Мақсад ҳамаш заводскои худиш бидай бардаро. Запаска родной ча газа дагиан чи ака? Газ евро 4 доштай. Қачидагӣ нестам. Мақсад тағураш. Датчикои бампери қафо партроника. Дискачои престижча доштай. Хушруак, марамат ҳолати салон, балношам пачка. Электропакет, кожни салон. Ака мега қафошам обогреватель дора, ба фикрам обогреватель надора яка. Гарм мекунад, ҷавобш қате Кука, унавой, а? ай пара 4 та обогрев сиден. Мақсад 4 та обогрев сиден дошта, бисёр шаҷа заводской меша, ба фикрам вай самоделка чи. 4 дар электропакет, блокировка, дар регировка бакаи бачаҷон биёб хезоя сёмка чаш кунем. Кондиционерш ака кор мекуна, иҷош баъзеш климат контрол меша, аяка простой монитор дорда, коробка автомат. Газ евро 4, ҳуҷҷатои солнаш чанд қай? 2 моҳи дига ҳуҷҷати солна дора, капоч акишо бинем ака. Марамат ҳолати моторша тамошо мекунем бародарои ҷон, мотори майдаки Донси 1.6 ҳамин моторо да ҳамин аванте бовар ки гуфтагига ҳам хипат тезтарак ки шухтарак медаванд ки баъд бақувваттарак ан нисбати дига моторошон. Чашко кузов тоза буда пешошона зада, мошин задагӣ серьёз надора ё надора ака? Бридагӣ ва умуман надора. Карейко ака хичон тоза мешаванд бародарои ҷон. Ака мега ҳай карея мега 6 моҳ пеш хидм овардагӣ, мақсад хидм ҳайш мекунам барои хона. Рақамот ҳам мегӯй ака? 985 34 та 3. Марҳамат, рақамот зери наварда. Чанд сум ака? 75 000 сомон мега. Боз муомила дора. Марҳамат, рақамот зери наварда. Занг занед, дар тамос буроем.